доктори илми тиб, профессор, академики Академияи байнулхалқии улуми макотиби олӣ, олим эпидемиолог, омӯзгор, ходими намоёни ҷамъиятӣ Рофиев Мирзо Ҳамдам Қутбиддинович аз умраи олимоне буд ки ҳар лаҳзаи умри пурсамару бобаракати худро ба рушди соҳаи тиб бахшидааст. Шодравон агар дар қайди ҳаёт мебуд, ҳоло ба синни 85 қадам менеҳод. Ба хотири гиромидошти ин олими барҷаста дар коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд конфронси ҷумҳуриявии илми амалӣ бо номи «Рушди илм ва таҳсилоти тиббӣ дар даврони соҳиб истиқлолӣ» саҳми профессор Рофиев Ҳамдам Қутбиддинович баргузор гардид. Замоне ки иштирокчиёни конфронс вориди толор гардиданд, очерки телевизионӣ бо номи «Саодат ва садоқат» доир ба кору пайкори шодравон Мирзо Ҳамдам Қутбиддинович намоиш дода шуд. ҷоиз ба қайд аст ки яке аз роҳбарони муваффақи омӯзишгоҳи тиббии Ленинобод, ҳоло коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд, олими соҳибмактаб Мирзо Ҳамдам Қутбиддинович ба шумор меравад. Ном бурда давоми солҳои 1978-1994 сарварии ин муассисаро бар уҳда дошт. Дар давоми 16 соли роҳбарии ӯ омӯзишгоҳ дар байни таълимгоҳҳои миёнаи махсус ҷиҳати татбиқи тарзу усулҳои босамари таълим яке аз беҳтаринҳо маҳсуб меёфт. ҷаҳду талоши Мирзо Ҳамдам Рофиев буд ки ба ҷомеаи меҳнатии омӯзишгоҳ мутахассисони соҳиб таҷриба ба кор ҷалб гардиданд. яъне ҳамаи хислатҳои бузурги ин инсон буданд ки роҳбари давлат, пешвои муаззами кишвар, президенти мамлакат ҷаноб волид муҳтарами Моали Раҳмон ҳама ина ба назар гирифта дар вазифаҳои хеле баланд ин шахсиятро таъин карда буданд. ҳангоми фаъолият дар вазифаи директори коллеҷи тиббии собиқ шаҳри Ленинобод ба номи Павлов Иван Петрович бо фармони вазири маълумоти олӣ ва миёнаи махсус иттифоқи ҷумҳуриявои шӯравии социалистӣ ба муддат 12 сол вазифаи раиси комиссия оид ба ҷараёни таълим дар мактабҳои олии миёнаи махсусро ба ӯҳда дошта, зимни иҷроиши ин вазифа барои тафтиш ва мубодилаи таҷриба мунтазам ба таълимгоҳҳои Иттиҳоди шӯравии сафарҳои корӣ анҷом медод. нақш ва ҷойгоҳи профессор Ҳамдам Рофиев дар пешрафти Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба роҳ мондани корҳои таълимиву илмию таҳқиқотӣ дар муассиса, эҷоди асарҳои илмӣ, тайёр кардани кадрҳои илмиву педагогӣ хоса аст. айёме ки Ҳамдам Қутбиддинович ректори донишгоҳи мазкур буд, дар ин муассисаи олӣ тағйиротҳои куллӣ ба амал омаданд, қайд кард ректори Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон, доктори илмҳои тиб, профессор Гулзода Маҳмадшо Қурбоналӣ. Шодравон Ҳамдам Қутбиддинович дар рушди илми тибби тоҷик нақши барҷаста гузошта буд. бояд қайд намоям ки пеши роҳи парокандашавии олимону омӯзгоронро дар донишгоҳи тиббӣ гирифта, олимонро муттаҳид сохтаанд. Шодравон Ҳамдам Қутбиддинович бо эҳсоси баланди худшиносиву миллатдӯстӣ дар бунёди мактабҳои илмӣ талош варзида, як боғи илмии тибби худро бунёд сохт ки самараи нек додааст. профессор Мирзо Ҳамдам Рофиев тамоми ҳаёту фаъолияти пурсамарашро ба мураттаб сохтан, самаранокии фаъолияти муассисаҳои тандурустӣ, омодасозии мутахассисони соҳаи тиб, баландбардоштани сатҳи таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимии тиббӣ, пешгирӣ ва муолиҷаи бемориҳо бахшидааст, қайд карданд иштирокчиёни конфронс. ном ва симои яке аз собиқадорони варзидаи соҳаи тиб, ташкилотчии моҳир ва вориси Абдуалӣ ибни Сино, табиби ҳозир Мирзо Ҳамдам Қутбиддинович Рофиев ба туфайли хизмати шабонарӯзии пурсамар ва доманадор дар дилу дидаи аҳли илму кормандони ҳифзи саломатии мардум макон гирифта, он касро на фақат дар шаҳри Хуҷанду вилояти Суғ, балки саросари Тоҷикистони соҳиб истиқлол мешинохтанд ва эҳтиромашонро ба ҷо меоварданд. ҳамчунин зикр карда шуд ки дар аксарияти шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба кор даромадани филиалҳои омӯзишгоҳи тиббии Хуҷанд солҳои 1978-1994 ва ба истифода додани даҳҳо беморхонаҳо, озмоишгоҳҳо, таваллудхонаҳо ва дорухонаҳо ба фаъолияти Мирзо Ҳамдам Қутбиддинович иртиботи бевосита дорад. бо саъю кӯшиш ва ташаббуси профессор Рофиев Мирзо Ҳамдам дар заминаи филиалҳои Истаравшан ва Қонибодон омӯзишгоҳи тиббӣ таъсис ёфтаанд. ғайр аз ин дар омӯзишгоҳ курси кӯтоҳмуддати 4 моҳии такмили ихтисоси шӯъбаи терапевтӣ амал мекард. физишкон, кормандони соҳаи тандурустӣ аз беморхонаyu дармонгоҳҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят аз рӯи ихтисосҳои ҳамширии шафқат, умури дезинфексионӣ, умури санитарию эпидемиологӣ, фелдшерӣ донишу малакаи худро такмилу сайқал медоданд.
дар ҳафти конфронси ҷумҳуриявӣ олимони соҳа, наздикон, пайвандон ва шогирдони профессор Мирзо Ҳамдам Рофиев доир ба ҳаёти ибратомӯз ва фаъолияти пурмаҳсули олими шинохта маъруза карда, аз кору пайкор ва хидматҳои анҷомдодаи Мирзо Ҳамдам Қутбиддинович ёдовар шуданд. Аз номи пайвандон фарзанди Мирзо Ҳамдам Қутбиддинович Мирзо Амон Рофиев баромад намуда барои ташкили чунин як конфронс ба ташкилкунандагон арзи сипос намуд. Дар анҷом бо мақсади зиндаву ҷовид мондани номи профессор Мирзо Ҳамдам Рофиев пешниҳод карда шуд ки бо номи мафсуф идрорпули таъсис ва ҳамасола 3 нафар донишҷӯёни аълохони коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд баранда эълон карда шаванд. Рамзия Ҷӯраева, Валиҷон Дӯстматов, Азия.